ассалому алайкум бинандагони азиз. Зози питса. мо дар ин видео барои шумо зози питсаро нишон медиҳем. Чӣ тавр омода карда мешавад. Яке аз ашёи лозима дар питса, дар омода кардани питса ин зози питса аст. Вале хеле ҷолиб аст ки мо ин зози питсаро ба як хамираи помидор, яъне ба немисӣ мешавад томатма, омода мекунем ки ин хеле хеле хуб аст. Ҳар як нафар метавонад ки дар хона ино омода кунад. мо дар инҷо ашёи лозимаро камакак гашнич ё ин ки петрушка ҷаъфарӣ яъне хурд мекунем ва каме сир пиёзро яъне чеснокро ва як дона ҳамаашро як дона хамираи помидорро изофа мекунем. мо ҳамеша аз ин зос истифода мекунем, яъне хеле хеле хушмазза аст. Дар хона питса омода мекунем, хеле ҳарф надорад, яъне хеле питсаи хушмазза, зози питсаи хушмазза мешавад. Як қошуқ мурчи гуфта шуда, як қошуқ орегано, яъне ҳамун приправе ки махсус барои питса аст, ва намак, як қошуқи калон, як қошуқи хӯрохӯрӣ. ва як қошуқи майда шакар, албатта шакарам илова мекунем. ҳамаги 300 мг оби сард хеле хушмазза мекунад ва ба ҳам ҳамаашро хурд мекунем, миксер мекунем ки хуб хурд шавад. барое ки ғафс буд ки ман дигар об илова кардам. зози мо омода аст. хеле хеле хушмазза буд, хеле хеле хушмазза аст. агар шумо ҳам дар хона ҳамин тавр омода кунед, бозам ташаккур мегӯед. Я саловат ба пайғамбар мефиристем. То видеоҳои дигар. худо нигаҳдори шумо.